Як кафкӯбӣ баҳри эҳтиром Фирӯза Ҳафизова бо чапотиҳои тоҷикистонӣ. Ин лаҳза Дӯстони азиз, ҳамада бараса. Мардум, ҳамада бараса. Гул берун ёр хуш набошад, бебода баҳор хуш набошад. Бале, аҳсан, Фирӯза. Хай, ҳамада бицена ки яровай ӯ тарафа мучаша. Аки инҷа тоҷикӣ. Мардум. Як дӯстони азиз, ҳамада бараса. Мардум, ҳамада бараса. Гул берун ёр хуш набошад, бебода баҳор хуш набошад. Бале, аҳсан, Фирӯза. Хай, ҳамада бицена ки яровай ӯ тарафа мучаша. Аки инҷа тоҷикӣ шуд, Фирӯза. Зиқ нашав, зиқ нашав. Ина иҷоза бе. Кӯчаам дорем. Ки суманак начашида? Суманак. Ки суманак начашида? Суманак, биё. Аз дастони Фирӯзаи нозанин суманаки тоҷикона. Суманак, даҳан ширин кунем. Дӯстони азиз, аз ҷиҳате ки